Ман вообще бе ту гашта наметавонам. Бе ту дига тоқатам тоқат намекунам, бовар. То қашмои тари нестем. Бисёриё ҳам хеле бе ман наметавонам. Не? Ҳифз канда. Бовар кун, намехӯб. Дига ман вообще бе ту гашта наметавонам, охи тоқат карда наметавонам. Неми хав мерам, ку да хав ту даромадисти, бовар кун. Намедонам, намедонам. Конечно, хеле духтари хушро ки ҳавасша нахӯрад. Ҳамора бигӯ, охи. Бовар кун. Инам хеле ахи, дига инами шава хав мерам, ку дар пеши ром, ай пеши ром осо намерем. Ки ҷое мерам, инами пеши ром баромадисти. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ, ахия? Фатима ҷан, ҳаму чи чиз, ҳаму чи ахи, чи хеле шид ахи? Чи? Он ҳаму чи ахи? Не, чизера додӣ, намегирӣ дига. Я? О, фаромӯш. Барои чи ахи? Ман ҳамура гуфтам, ку я парсам, ку чи хеле шид ахи? Не, тамом. Я, ай, на. Чизера додӣ, намегирӣ. Ам хеле матал ҳастанд. Тарафҳои мода бобин гуфта буд. ҳоли ҳамин та бигӯ, Фотима. Ҳо, инам хеле. Дига намешава ахе вай? Намеша, намеша, чизе нашава, намешава. Дига. Салом алейкум. Боби холлорба, сози? Салом алейкум. Сози. Худо ба шукр. Худо нағзи, сози, саломатиҳо хуба? Боби холлорба, тинч, молодец, қандо табза. Мумкин аст шуморо як дақиқа? Як дақиқа суҳбат кунем. Як дақиқа? Майли. Кумара файра дара. Бода бораи ман ягон чӣ нагӯ. Хай, намедонам, файра дара, куя барам. Майлиш, майлиш, ина ози бача. Салом алейкум. Магам ҷо созӣ. Раҳмат, саломатиҳо хуба? Ҳама тараф. Худо нағзи. Мегум ки кам та биза вақти охир уже фаҳмиде да айни пири ки чӣ хоҳад, соя чи, истироҳат чи, набиро қати мешини соя да. Чӣ набира? Не, духтара қати. Беақли чи ту? И арос май, аросам. Арос, арос май. Арӯстай? Ҳа. Е, ай, нилая қорғон ки эгар. Ҳами арӯста? Охи, арос май. Боби холдорба, як гапат мегум, ҳеҷ кара нагу, фаҳмидӣ? Барои чи? Ту пир шудаи, боби ҷони, кора ай вай дига. Бас ки, як бало ки хтай бикан айни пири. Охи, бачам, ман худ ман ай канданиям. Ҳа, ба чӣ бале меканӣ? Охи, бачам, шаш машинаи картаи пенсама гирифтай, охи, наметия.